Ассалому алейкум, муҳтарам раис, меҳмонони азиз, ҳозирини гиромӣ. Воқеан ҳам ба ҳамагон маълум аст, ки дар замони соҳибистиқлолии кишвар бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ бахусус зери сиёсати хиратмандона ва фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон анъанаҳои қадимаи миллати тоҷик аз нав эҳё гардида дар ҳоли рушд қарор дорад, ки яке аз онҳо ҷашни сада мебошад, ки амасола дар саросари ҷумҳурӣ 3 январ бо тантана ҷашн гирифта мешавад ва имрӯз мардуми сарбаланди ноҳияи Балҷувон чун дигар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ ин ҷашни аҷдодиро дар як фазои орому осоишта бо як рӯҳияи баланди солиму созанда бо ҳама анъанаҳои хосаш таҷлил намуда истоданд, ки аз ватандӯстиву хештаншиносӣ ҳар як сокини бонангу номуси кишвар шаҳодат медиҳад. ҳозирини гиромӣ, қисмати тантанавии чорабинии имрӯзаро бахшида ба ҷашни сада кушода эълон менамоям. суханро бо камоли эҳтиром ба раиси ноҳияи Балҷувон муҳтарам Сафарзода Бахтиёр Ғанӣ медиҳем. Маромад. ҳозирини гиромӣ, ҳамдиёрони азиз, иштаре ки ҳамагон огоҳ ҳастем, ҳамасола охири моҳи январ дар ҷумҳурӣ дар асоси дастури супоршои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштаре ки гуфта гузаштанд, он анъанае ки миллати тоҷик дост аз нав эҳё шуд ва мо ҳам анамин анъанаро аз нав эҳё кардему ва ҷашн мегирем. Шумо ҳамагон огоҳ ҳастед, ки ҷашни сада ҳамчун оғози кишту кор, яъне ки сада 100 рӯз ёи 50 шабонарӯз 50 рӯз ҳамихел мешавад то наврӯз. ман бо камоли эҳтиром гуфтани онро дорам, ки мардуми сарбаланди ноҳияи Балҷувон он дастури супоршое ки чи аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад, чи аз тарафи роҳбарияти миллати хатмон мешавад, чи аз тарафи мақомоти ҷудои ҳукумати давлатии ноҳияи Балҷувон мешавад, ҳам вақт дар рӯзҳои аввал ё ки дар сафи пеш яки ноҳияи Балҷувон иҷро мекунад. айни ҳол мо бояд ки оғози киштукорро сар кунем дар ҷумҳурӣ аллакай ва дар ноҳияи мо он нақшае ки ба мо пешбинӣ шудааст бояд ки 100% иҷро кунем ва барзиёд. инчунин бар асоси барномаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оиди кабудгузоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар як хонадон сар карда аз хонадони худ, ҳар як оила, ҳар як фарди ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ки ба шинонидани ниҳолҳои ҳамеша сабз, дарахтони мевадиҳанда, гулу гулбутаҳо сар карда аз хонау дари худ оғоз кунем. нақшае ки ба мо гузошта шудагиаст зиёда аз 16 000 ниҳолшинонӣ, аллакай зиёда аз 80% нақша иҷро шуд. бо боварии комил гуфта метавонем, ки мо он дастури супоршое ки мешавад сари вақт бо пуррагӣ иҷро мекунем. ва ҷашни сада яке аз бузургтарин ҷашнҳои миллати тоҷик аст, ки аз қадиму айём инро ҷашн мегиранд, яъне ки ғалаба бар торикӣ, яъне ки бар рӯзи нек, ё ки ин ки оғози чӣ тавре гуфта гузаштам, оғози рӯзи нек мебошад. чӣ тавре ки шумо огоҳ ҳастед, даврони қадим ҳамин ҷашнҳо ҷашн гирифта мешудад ва миллати тоҷик инро бо дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат аз нав эҳё кардем. на ин танҳо ҷашни сада, ҷашни наврӯз ки байналмилалӣ шуд ва ҷашни меҳргон дориму тиргон дорем, ки анамино ҳам аз нав эҳё шуданд. ман бо камоли эҳтиром ва бо боварии тамом гуфтанӣ ҳастам, ки дар ҷумҳурии мо яке аз бо пешниҳоди пешвои муаззами миллат яке аз мамлакатҳои пешрафтаи ҷумҳурӣ гӯё ки дар созмони милали муттаҳид пешниҳоди роҳбари давлати мо оид ба ҷашни наврӯз ки умумиҷаҳонӣ шуд, аз тамоми мамлакатҳои мусулмони ҷаҳон тарафдорӣ карданд ва оз дар созмони милали муттаҳид қадномаи дигар қабул карда шуд, ки ҳамчунин дар феҳристи ЮНЕСКО ҳам наврӯз ҳамчун ҷашни байналмилалӣ қабул гардидааст.
боиси ифтихори мо шумо аст ки хатномаҳое ки аз тарафи пешвои муаззами миллат ва созмони милали муттаҳид пешниҳод карда шуд, ҳамаш зиёда аз 190 давлати ҷаҳон дастгирӣ кардану қобили қабул шумурданд ва ба эълон гардидани соли рушди саноат дар ҷумҳурӣ дар ноҳияи мо якчанд корхонаи дигар сам дорад давом дорем. Зиёда аз 5 корхонаи санъатӣ сохта ба истифода метем дар соли ҷорӣ насиб бошад ки инам боз сатҳу зиндагии мардум аҳолӣ бозам хубтару басифат мешавад ва барномаи рушди иқтисодию иҷтимоии ноҳия зиёда аз 160 лоиҳаро дар бар мегирад ки инам аллакай зиёда аз 72% ин барнома иҷро шуд, ё ки бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Торкистон ки 257 иншоот ҳастанд, аллакай мо дар ҳамин соли ҷорӣ ба 110% таъминоти ҳамин нақшаи қабулгарда дастовардон ноил шудем. бор дигар аз сидқан аз номи худам аз номи мақомот ҷӯяи ҳукумати давлатии ноҳияи Балҷон ба ҳар яки шумо тансиятӣ бурдбориҳо дар корҳоятон ва дар зиндагиётон муваффақиятҳои нав ба нав орзуманд ҳастам. Саломат бошед.
زبی همه دنیا شده ای کرته چکن ای خوشبو بی تمنا شده ای کرته چکن ای درفتی تو سد از او اراز از تو نیازه ای دردی داودی ای دردی داودی جو شده ای کرته چکن ای دردی داودی جو شده ای کرته چکن کرته چکن و فقط تو زیبایی منی در عالمی گل رو خون یک پای منی کرته چکن و فقط تو زیبایی منی در عالمی گل رو خون یک پای منی با قامتی چون سر با روی چمو با قامتی چون سر با روی چمو ستاره آسمانی دنیای منی کرته چکن و فقط تو زیبای منی چکن و بیدون گرفتاری تویمه اندر حوثی دیدن و دیداری تویمو لطفه بکنی بر منی دل داده اگر امروز بیدون یار وفاداری تویمه چکن و فقط تو زیبایی منی در عالمی گل رو خون یک تای منی کرته چکن و فقط تو زیبایی منی در عالمی گل رو خون یک تای منی با قامتی چون سر با روی چمو با قامتی چون سر با روی چمو ستاره آسمانی دنیای منی کرته چکن و فقط تو زیبای منی جانانه به پیش من چکم پوش بیو خندان لب و شوریده و خاموش بیو در روی رهت من انتظاری دارمه دستمانه به دست حلقه بر گوش بیو کرته چکن و فقط تو زیبایی منی در عالمی گل رو خون یک تای منی کرته چکن و فقط تو زیبایی منی در عالمی گل رو خون یک تای منی با قامتی چون سر با روی چمو با قامتی چون سر با روی چمو ستاره آسمانی دنیای منی کرته چکن و فقط تو زیبای منی ستاره آسمانی دنیای منی کرته چکن و فقط تو زیبای منی کرته چکن و فقط تو زیبای منی کرته چکن و فقط تو زیبای منی